Assalomu alaykum do'stlar, xush omading ba kanali Esim Sharipov. Ba shuma ҳастам ман муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Эй, номад палангая. Барномае ки имрӯз тамошо мекунед дӯсто, и барномаи хабарӣ нест, яъне ки криминални расследованияҳо. Бале ман метавонам ки дар давоми 10 сония бугум ки кира кишт ҳамада хайр то видеоҳои оянда ба ами видео ҷамъбаст мешавад. Лекин характер, стили барнома дигара. Яъне ки ҳамчунин шумо ҳам як тамрини мағзи сар мекунед, як тамрини мантиқӣ мекунед ки ҷинояткора дар рафти барномаро тамошо кардан мумкин аст ки тезтар аз ма биёвен. Яъне имрӯз гап мезанем дар бораи ҷинояте ки як хатогии кӯчак сирира ошкор мекунад. Яъне ки питса. Чӣ гуна ки дар обложка ва номи видео диден, чӣ хел питса? Ин ами хел питсае ки мехӯрӣ ку? Питса заказ кардам. Медонед аз куҷо? Аз Сор питса. Лайк мондана фаромӯш накӣ. Оғоз мекунем барномаро. вориди маводи тарканда ба дохили самолёт, ташкили ҳамлаи террористӣ ба манораи дугоники шаҳри Нью-Йорк, суиқасд ба ҷони попи Рим, зарар ба миқдори $500 миллион ба давлати Амрико. ин ва дигар амалҳои террористӣ аз тарафи ҳамин шахс содир шудааст. ин шахс кист ва чӣ гуна тамоми системаи бехатарии фурудгоҳро гузашта ба дохили самолёт бомба ворид кардааст? Не дӯсто, ин видеое ки айни замон ден дар бораи мо гап намезанем. Ин видеоро пурра метавонед ки дар канали Салом Тиҷи тамошо кунед. Барои обуна шудан дар ин канал ва тамошои чунин видеоҳо ссилкаш дар якум комментария закрепит карда шудагиай. Тамошо мекунед видеои худмона. Лайк мондан ва обновид кардани чойтона пропустит накунед ва ҳамчунин бинен ки ягон сонияи видеоро ҳам барои он хотире ки намефаҳмед чӣ гапае. Хай, чунин барномае чо кунем. Ҳодиса оғоз мешавад дар як шаҳраки хурдак бо номи Олсмар, штати Флорида. Ин як шаҳраки назди соҳили ҳаст ки тақрибан 40,000 одам зиндагӣ мекунанд. Ба мисли ҳар як дигар шаҳрое ки дар Флорида ҳастай, инҷо ҳамеша пур аз сайёҳ аст. Ба хотири оне ки инҷо ҳамеша гарм ва офтобиай. Ҳодисае ки имрӯз дар бораш гап мезанем оғоз мешавад субҳи 11 октябри соли 2003. Имрӯз як мард бо номи Тим Перрентон равона мешавад ба тарафи дӯст духтараш Карен Пеннел. Якҷо будани ӯ кори оддӣ буд. Баъзан вақтҳо Тим дар хонаи Карен меистод ё ин ки Карен дар хонаи Тим. Лекин ин рӯз боша аз дигар рӯзҳо фарқ дошт. ба хотири оне ки Карен бояд субҳ ба кор мерафт. аз ҳамин хотир шом Тим хонаи ӯро тарк мекунад. Тақрибан соати 19:30. худи ҳамин рӯзи шанбе яъне ки 11 октябр Тим бо Карен бояд ки воме хӯрданд. баъде ки кори Карен ба анҷом мерасад. дар инҷа савол ба миён меояд ки барои чӣ Тим ба хонаи Карен равона мешавад субҳи ҳамон рӯз? чӣ хел дар инҷа савол пайдо мешавад? о ба хотири оне ки Карен бояд дар кор бошад. пас чӣ ба Тим ҳамон субҳ ба хонаи Карен меравад? гап дар бораи инае ки он рӯз Карен дар кор пайдо намешавад. аз соати 9 субҳ худи Тим чандин маротиба ҳаракат мекунад ки тавассути телефонӣ бо ӯ алоқа кунад, лекин ҳамаи бенатиҷа мемонад. вақте ки ӯ дар кор набуд ва ба телефонҳо ҷавоб намедод, ман хеле ҳам ташвиш шидам. лекин ин як чанд соат пеш аз оне буд ки ман дар аслам сархавотир шудам. тақрибан соати 10:30 мард бо хонаи Карен меояд ба кӯчаи Монтега Корт. мард якчанд маротиба мекӯбад дари Карена, ҳеҷ кас ҷавоб наметиҳад ки дар ин вақт ташвиши ӯ хеле ҳам зиёд мешавад. баъдан ҳаракат мекунад ки дари даромадгоҳа букушояд ва маълум мешавад ки дар кушодае. мардеро ки фаро гирифтагӣ ба тарсу ҳаросу ҳаяҷону ташвиш вориди хона мешавад оҳиста оҳиста ва равона мешавад ба тарафи меҳмонхона ки якҷо мешид бо ошхона. ҳуҷҷатҳои муҳоҷиратиро аз нав кардан дар кор. фикри дароз накунед, роҳш ҳаст. пешниҳод мекунам гузаштани сарҳад Москав Қазоқистон бо мошинҳои замонавии Kia Carnival. ронандаи бо таҷриба бехатари шумо дар роҳ ва гузаштани шуморо дар сарҳад кафолат медиҳад. аз салони кушоди Kia Carnival сабаби бароҳат рафта омадани шумо мешавад. гузаштани сарҳад бо ин ширкат тез ва осон мешавад, чунки қонуну қоидаҳоеро медонанд ки сабаби мушкилии шумо нагардад. кори муҳима ба фардо нагузоред. шумо метавонед ки айни замон забраниват кунед вақти рафтантона ва дигар ташвиш нашин. ба хости Аллоҳ сафар бо ҳамроҳи ин ширкат оромии шумо ва боварӣ бар рӯзи фардост. дар болои мези ошхона коробкаи питсаро мебинам ва вориди кухни шуда он чизеро мебинам ки ӯро ба даҳшат меорад ва ба мисли филмҳои ужасӣ ба назар мерасид. яъне ки дар поли ошхона Карени афтидаро мебинам ки рӯш ба тарафи боло буд ва тамоми баданаш пур аз хун. ҳамон лаҳза Тим мефаҳмад ки Карен мурдагиае.
911 шумо чӣ мушкилӣ дорен? Илтимос биёем полисияро экнем. Чӣ рух дод ҷаноб? Карн мурда. И ҳамсари шумои? Не, дӯстдухтармай. Ки? Дӯстдухтармай, ман ворид шудам, ӯро дарёфт кардам. Илтимос тез. шумо ягон чизи шубҳанок мушоҳида кардем? Ман метонистам бугум, бале, не ки ман чира нарасидам. Ман дара гӯй кардам, ӯ да ошхона буд, ҳама ҷо пури хуна. бахшиш. дар вақте озвучка кардам. Всё, набояд биханди. Иҷа ҷиноят рафтагия бардор, иҷа ҷасадаи. Чӣ механди? Хаб биши тамошо кун. Хайр ростшо гап зани, озвучка маъқул нашид. Лайк гап зад. Дар вақти мурданаш Карн Пеннел 39 сол дошт. Ӯ дар як оилаи хеле ҳам тифоқ ба воя мерасад, ки 5 бародар дошт. Карн боша аз ҳама духтари хурдӣ буд. Духтари не, аз ҳама фарзанди хурдӣ, чунки дигарош писар буданд. Карн дар ҷавониш кор мекард ҳамчун модел ва дар ин кори худаш хеле ҳам муваффақ буд. Албатта ки чунин афтқатӣ мешава модел кор карда, на ин ки ин хеле афтқатӣ. ин хеле қатӣ намешава вобши. Баъди кори моделӣ Карн ҳамчун кассири чиптафурӯшӣ дар фурудгоҳ ба кор ворид мешавад. Дар як муддати кӯтоҳ дар ширкати American Airlines муваффақ мешавад ки администратори кассирҳои чиптафурӯшӣ мешавад. Баъди занги тим пулис дарҳол ба ҷои ҳодиса ҳозир мешавад. Якумин чизе ки ӯ мебинанд и тим буд, ки дар назди хонаи Карн дилбеҳузурӣ дошт. Албатта чун ин кор ғайриоддӣ нест. Баъди оне ки чӣ даҳшата тим мебинам. Пулисҳо ӯро ба мошиншон менишинонанд ва худшон ба таҳқиқи хона шурӯъ мекунанд. Чӣ гунае ки тим гуфтагӣ буд, дар ошхона дарёфт карда мешавад ҷасади Карни 39 сола. Баъди ташхис муайян карда мешавад хеле ҳам захмҳои зиёди кордӣ дар бадани ӯ. Аниқтараш 17 захми корд. Ҳамин гунае ба назар мерасад ки Карн бо шахсе ки ба ӯ ҳуҷум кардагиай хеле ҳам задухурди калон доштае. Ва ҳамчунин мушоҳида карда мешид ворид шудани ғайриқонунӣ ба хона. Дари даромадгоҳи пушти хона қулфу шикастагӣ буд. Коробкае ки симҳои вориди хона мешаванд буридагӣ буд. И ба мисли оне ба назар мерасад ки ягон шахси хостагиае ки ё ин ки хати телефониро қатъ куна, ё ин ки қувваи барқа. Мумкине ки ҳардуша. Бале дар чунин ҳолат аввал фикре ки дар сари пулисҳо меояд, и метавона ҳаракати ғорат боша. Лекин хонаи чӣ гуна одама ғорат мекунанд? Як администратори кассири фурудгоҳа? Ӯ қадар ба ман боварӣ намеояд ки ӯ дар хонааш нигоҳ дора $1,000,000. Лекин дар болои и сумкаи ӯ кофтшур кардагӣ ва чапа кардагӣ буд. Бале, бисёр дар чунин ҷиноятҳо аввалан гунаҳгор мекунанд ё ин ки гумонбар мекунанд шахсҳои наздики шахси ҷабрдидара ё ин ки шахсеро ки ба қатл расонидаштагиай. Ҳангоме ки як қисми пулисҳо дохили хонара тафтиш мекарданд, як қисми дигараш суҳбат мекунанд бо тим. Ба хотири оне ки якумаш и ҳамун ҷасада ёфтагиай, а дуюмаш ки метавона даст дошта боша, ҳадди ақал гумонбар метавона боша. Тим ва Карн муддати хеле ҳам дароз набуданд якҷоя. Аниқтараш 3 моҳ. Ба ин муддати кӯтоҳ нигоҳ накарда, Тим мегӯяд ки аллакай дар Карн ӯ ҳамсари ояндаша медид. Худи Тимам ҳамчун хизматрасон кор мекард, яъне ки фурӯшанда дар салони мошинфурӯшӣ дар кор шинос мешаванд. Вақте ки Карн барои харидани мошин ба салони ӯ ворид мешавад ва Тим менеҷери ӯ буд. Ва албатта суҳбати корӣ оҳиста оҳиста ба суҳбати шахсӣ мубаддал мегардад, ки баъди якум вохӯрӣ, дуюм вохӯрӣ, баъд нананаи сар мешавад. Акнун гап мезанем дар бораи суханҳои Тим. Чӣ гунае ки Тим мега ҷасад дарёфт кардагиай рӯзи шанбе ва чӣ гунае ки аллакай дар гузашта мо медонем ӯ вохӯрдагӣ буданд шоми ҷумъа. Мувофиқи гуфтаҳои Тим ягон чизи ғайриоддӣ мушоҳида карда намешид дар гуфтору рафтори Карн. Ва ба хотири оне ки субҳ бояд Карн ба кор мерафт, Тим ба хулосае меояд ки ин шабша дар хонаи Карн нагзаронад ва худи ҳамун шом ба тарафи хонаи рафиқаш меравад, ба шаҳри ҳамсоя. Дақиқу аниқ мегӯяд ки хонаи Карна тарк кардагиай на дертар аз 19:30. Яъне аз ин хулоса бароварда мешавад ки Карн баъди ин вақт ба қатл расонидаштагиай, баъди 19:30. Албатта ҳечам қайд кардан дар кора ки чунин хулоса бароварда мешавад мувофиқи гуфтаҳои Тим. Лекин ин маънои ӯро надорад ки Тима бовар карда мешавад ва ин хулосаҳоро 100% бароварда мешавад. Ва барое ки Тима хат бизанӣ аз рӯйхати гумонбарҳо, бояд ки далил дошта бошад дар гуфтаҳои худаш. Ва гуфтаҳои ӯро тасдиқ мекунанд рафиқаш ва ҳамсари рафиқаш, ки тақрибан тамоми шаба Тим дар хонаи ӯ рӯз кардагиай. Лекин бо вуҷуди пулисҳо мехоҳанд ки худшон бо ӯра тафтиш кунанд. Хуб ӯра тафтиш мекунанд, дасту баданша, либосҳоша. Барои чӣ хотир? Ба хотири оне ки чӣ гунае ки
шумо кадра дидагӣ бидин 17 захми курд дар бадани Карн буд. ин шаҳодат аз оне метиҳад ки дар байни ӯо заду хурди дутарафа шидагиае. имконияте хеле ҳам сахт астае ки мумкин Карн шахси ба ӯ ҳуҷум кардара ҳадди аққал хирошидагӣ боша ягон ҷоша. лекин не, ё ки хушбахтона ё ин ки мутаассифона, ира шумо баъдан мефаҳмед, дар бадани Тим ягон из набуд. барои изҳои иловагӣ полисҳо ҷустуҷӯ мекунанд ҳамчунин хонаву мошини Тима. дар ин ҷойҳо ҳам ягон чиз дарёфт карда наметавонанд. дар болои суханои рафиқаш ва ҳамсари ӯ бозаам мешавад. тафтишоти дигаре ки ягон натиҷа наметиҳад, ҳамаи кор сабаб мешавад ки ӯро аз рӯйхати гумонбарҳо хат бизананд. дар ин кор пайдо мешавад як изи нави дигар ки тафтишоти полиса ба дигар тараф гузаронад. дар хонае ки ҷасади Карна дарёфт мекунанд, дар яке аз деворҳо бо хун навишта шудагӣ буд, хеле ҳам хира, лекин дида мешид ки се ҳарфҳои англисияи R O C ё ин ки рок. дар инҷа савол ба миён меояд ки метона Карн худаш номи қотила нависта боша ҳамчун подсказка барои дарёфт кардани ӯ. ира тафтиш кардан дар корае. дар нигоҳи аввал фикр мекунӣ тамом 100%, лекин тафтиш кардан дар корае. дар вақти тафтиш дар ноки ангушти дасти рости Карн як доғи хун дарёфт карда мешавад. яъне ҳамчун ба назар мерасад ки баъди аз хона баромадани қотил Карн ба ангуштои худаш бо хуни худаш номи қотила дар девор навиштагиае. лекин дар инҷа савол ба миён меояд ки ин се ҳарф чӣ маъно дорад? аввали ҳарфҳои ягон ному фамилия астае, ё ин ки аввали ҳарфҳои ягон ҷумлаи калоне астае ки се ҳарф нависонад, ё ин ки дар аслам ин як калима ё ин ки номае. лекин барои раниқ кардан муддати дароз ӯо азоб намекашанд. муайян карда мешавад ки дӯстписари пешинаи ҳамин духтар номаш Рок будае. сухан дар бораи Рок хиёр пех меравад. марде ки дар он вақт 45 сол дошт. ӯ бо Карн тақрибан давоми 1 сол якҷо буданд, лекин баъдан ҳамаш бад ба анҷом мерасад. Рок мушкилии хеле ҳам калон дошт ки алоқамандӣ дошт бо зулму маводҳои мухаддир. ҳамаш ба ҳамин натиҷа оварда мерасонад ки яке аз шомҳо Рок дари Карна мешкана ва ӯро латукуб мекунад. ва дар умум зиндагии Карн бо Рок на он қадар хуб буд, чунки пеш аз ин аз шавҳараш ҷудо шудагӣ буд ки бо ӯш 5 сол зиндагӣ кардагӣ буд ва дар болои ин худи Карн беморӣ дошт, склероз. тамоми дӯсту рафиқҳои Карн духтара мегуфтанд ки аз ин дӯстписараш ҷудо шава ба хотири оне ки хатарнокае. лекин бале, чунин кор дар духтаро ҳастае. хатарнок шахс ӯода бештар мақулае. мумкин ае ки мутаассифона ҳамин хатарнокии ӯ хатари худи духтар шуда боша. бо вуҷуди оне ки Карн аз Рок ҷудо шудагӣ буд, аднашини доштан бо Тим, полисҳо муайян мекунанд ки якчанд саволҳои беҷавоб мондагиае байни Року Карн. чӣ гуна ки муайян карда мешавад, ӯ зиндагӣ мекарданд дар хонаи Карн ва якчанд мебел дар уҷа харидорӣ мекунад Рок. баъди ҷудо шудан Рок мехоҳад ки мебелҳоро бигирад, лекин Карн боша намехост ки ӯро битиҳад. бале, ман шуморо мефаҳмам. чунин мебелҳо наметавонад ки сабаби оне шавад ки одама бикшӣ, лекин сабаби муноқиша метавонад шавад ку ки баъдан худи муноқиша бо ҳамун дараҷаеро метавонад бираса ки заду хурд ба вуҷуд биёяд ки одама бикша. чунин кор имкон дорад. албатта ки детективҳо дарҳол дар ҷустуҷӯи Рок мешаванд ва ӯро дарёфт мекунанд. дар он вақт ӯ дар дигар шаҳрак зиндагӣ мекард бо номи Нортпорт ки аз шаҳри Карн на чандон дур буд. вақте ки полис ба хонаи Рок ҳозир мешавад, аз вақти қатли духтар танҳо 2 рӯз гузаштагӣ буд. аввалин саволе ки полис аз ӯ мепурсад оне буд ки 2 рӯзи охир чӣ кор кардагӣ буд. ҷавоби Рок барои полисҳо хеле ҳам шубҳанок ба назар мерасад, ба хотири оне ки ӯ мега беистен, ман намедонам, ман бояд календарро нигоҳ кунам. 2 рӯза кор аёдат баромадагӣ буд. полис дар инҷа албатта фикр мекунад ки мумкин аст вақта кашонда иста бошӣ. лекин баъдан ӯ қоил мешавад ки бале, аднашини ӯ на чандон хуб буд. бисёр муноқиша мешид ва баъди ҷудо шуданшон хостагие ки мебелҳои худша пас бигирад ё ин ки пули ӯро аз Карн. хелам ахмақӣ ба назар мерасад. хай майлиш. лекин онеро мега ки сабаби муноқишаҳо маҳз Карн мешид ва ӯ ҳамавақт ҳаракат мекард ки ӯро ором кунад. чунин гуфтаҳо баръакси ҳолай
яъне ки мувофиқи гуфтаҳои рафиқу наздикошон якчанд маротиба дар бораи муноқишаҳои ӯ полисҳо ҳам пешакӣ дарак доштанд ва ин гуфтаҳош дар бораи муноқишаҳошон ягон хел туғурӣ намегирифт ба корҳои аслӣ. албатта ки дар чунин ҳолат Рока бо бештару сахттар гумонбар мекунанд, лекин бо вуҷуди ин ёд оварда метавонад ки дар вақти қатли Карен ӯ дар куҷо буд. Хотиррасон мекунем ки 10 октябр Карен ба қатл расонида шудагӣ буд, тақрибан баъди 19:30. яъне ки имрӯз Рок дар кор буд то соати 18. баъди кораш ба хона бармегарда. акнун боша ӯ зиндагӣ мекард дар хонаи дӯст духтараш бо фарзандони ӯ. мувофиқи гуфтаҳои ӯ тамоми шом дар хона гузарондагиай, баъдан ба хоб рафтиянд. дӯст духтари Рок ин гапора тасдиқ мекунад. чӣ гунае ки полисҳо мушоҳида мекунанд, ҳангоми тасдиқ карданаш ӯ қадар хуб боварӣ надошт ба чизҳое ки мега. полисҳо фикр мекунанд ки мумкин е ки Рок ӯра маҷбур карда боша, то ки суханҳои ба фоидаи ӯра бига. бозпурсии Рок давом ёва, баъдан полис мехоҳад ки аз ӯ изи ангушт бигира, ки дар ҳамин лаҳза Рок ғазабӣ мешавад. дар ҳамин лаҳза Рок мега ки дигар хоҳиши бо ӯ суҳбат кардан надорад ва танҳо тавассути сафедкунандааш суҳбат мекунад. бале, вақте ки шахси гумонбаршуда чунин суханҳоро мега, полис ҳақ надорад ки дигар ягон калима аз ӯ пурса. бояд ки ӯ сафедкунандаи худша биёра ё ин ки аз тарафи давлат сафедкунанда пешниҳод карда шавад ки тариқи ӯ бояд полис суҳбат кунад. бале, полис маҷбур мешавад ки ӯро сартиянд, лекин полис наметавонист чашм пӯшад дар оне ки номи ӯ дар девор навишта шудагӣ буд бо хуни худи духтар. акнун вақте ки полис дар ин бора зиёдтар кор мекунанд, дар ҳамиҷа маълумотҳои нав дар бораи ин навиштаҷотҳо пайдо мешавад. дар вақти ташхис муайян карда мешавад ки якум чизи ғайриоддӣ дар ин навиштаҷотҳо оне буд ки изи ангушт надошт, яъне ки изи ангушти Карен не. дар умум ягон хел изи ангушт набуд. вақте ки ба ангушт агар навишта шудагӣ боша, бояд ки изи ангушт боша. дуруст? ана ҳамун набуд. бале, дуруст фаҳмидем ки чӣ гуна метавонӣ бо ангушт дар девор бинависӣ ба хун ки изи ангуштат намона. бо дастпӯш дар хона дарёфт карда мешавад як пар дастпӯш аз дасти чап, росташ ғайб зада якҷоӣ. яъне ҳамаш ҳамин гунае ба назар мерасад ки касе дастпӯши роста дар дасташ кардагиай ва чиликша дар хун тар карда дар девор ном навистагиай. ин ягона чизҳои ғайриоддии мушоҳидашуда дар ин кор набуд. дуюминаш оне буд ки нӯки ангушти дасти рости Карен, чӣ гунае ки ман аввал хотиррасон кардам, нӯки ангушти дасти рости Карен хунолуд буд. хай чӣ? гап дар ин ҷае ки Карен чапдаст буд. ба ғайр аз ҳамаи ташхис муайян мекунад ки сутумӯҳраи Карен баъди захмҳои курд хеле ҳам осеби сахт дидагӣ буданд. яъне ин онеро нишон медиҳад ки ӯ ҷумида наметавонист дар ҳолат. ва ба ғайр аз ҳамаи тест гузаронда мешавад якчанд маротиба бо навиштаҷотҳо ва полисҳо ба хулосае меоянд ки номи Рок баъди қоқ шудани хуни деворӣ навишта шудагиай. яъне ки ҳоло шумо мебинед тестора. ин тест барои чия? Як бор дига мефаҳмонам. доғҳои хуне ки дар девор паридагиянд, чакраҳои хун, ҳамуно қоқ шудагиянд ва хуне ки дар девор навишта шудагиай баъди қоқ шудани ин хунҳо навишта шудагиай ва растаяни ин вақт тақрибан 1 соата дар бар мегирад. яъне ки баъди тақрибан 1 соати паридани чакраҳои хун баъдан номи Рок дар девор навишта шудагиай. ин чизеро нишон бутанатия, онира 100% нишон медиҳад ки духтар худаш навиштагӣ нест, чунки баъди 1 соат мурдаи ӯ аллакай хунук шудагиай. яъне ки дар инҷа ба хулосае омада метавонем ки худи қотил ин кора кардагиай ва тақрибан баъди 1 соате ки Карена ба қатл расонидагиай. аз хуна мумкине ки аз ягон захми ӯ гирифта боша аз баданаш. дар инҷа бо ба хулосае меоем ки Рока ҳамчун гумонбар хат мезанем. барои чӣ хотир? ба хотири оне ки Рок агар қотил боша баъд номи худша худаш менависа дар девор. бале, парадокс метава, лекин номи ӯ дар девор будан сабаб мешавад ки ӯ гумонбар нашавад. дар дигар ҳолат ӯро мешунонданд. лекин агар ки хуб таҳқиқ кунӣ, на танҳо гумонбар, балки ҷинояткор нест. барои ҳам хотир чунин корҳо бояд ки хуб кофтшӯ карда шавад. ва ба ғайр аз ин навиштани номи Рок дар девор моро як чиз дигареро мефаҳмонад ки қотил бо Карен аз наздик шиносай. чӣ хел? фикр кунед як бор. яъне ки қотил медонист
рафтори бади рока ва отношенияи бади ӯро, ки ҳамин тариқ мехост ӯро паставид кунад. акнун ҳамун гурӯҳе ки бояд пулисҳо ҷустуҷӯ кунанд хеле ҳам наздик мешавад, яъне ки одамои наздики ӯро бояд, одамои шиносҳои ӯро, мардҳое ки бо ӯ алоқа доштанд дар гузашта бояд тафтиш кунанд. яъне ки ҳаст чунин одаме ки бояд тафтиш карда шавад ва то ҳолора тафтиш шидагӣ нест, лекин мо дар бораи ӯ гап задему, номша нагирифтем. и ҳаст шавҳараш, ки пеш аз рок хонадор буданд бо номи Ҷефф Пейн. ӯ тақрибан давоми 5 сол хонадор буданд, лекин зиндагии ӯ на чандон хуб буд. бале қади ҳама дӯстписарову шавҳараш зиндагиш хуб набуданд, фикр мекунӣ ҳамаи мардо айб доштанд ё ин ки вообще духтар худаш. гап дар бораи нест. биёед мегзарем ба сари расследование. ҳар як кор бояд ки сабаб дошта бошад. сабаби ба қатл расонидани Карн аз тарафи шавҳари пешинаш чӣ буд? чӣ ба бояд ки ӯро бикушад? дар ин ҳолат нигоҳ мекунанд пулисҳо яке аз чунин сабабҳоро, яъне ки дар вақти ҷидо шудан шавҳараш бояд ки алимент месупорид ба Карн. лекин дар инҷа гапае ки Карн кӯдак надошт ку чӣ хеле алимент. агап дар бораи инае ки мувофиқи қонунҳои амрико алимент супорида мешавад баъди ҷидо шудан на танҳо дар кӯдакҳо ва балки дар худи ҳамсар, агар ки ӯ ягон мушкилӣ дошта бошад. яъне ки дар вақти якҷо будан агар ки ҳамсар ягон беморӣ дошта бошад ки муолиҷа кардестай, баъди ҷидо шудан ӯ метавонад талаб кунад алимент аз шавҳар ки муолиҷаша давом битиҳад ва маҳз ҳамин хеле мушкилӣ дошта Карн. яъне ки чӣ гунае ки дар аввал гуфтем, ӯ гирифтори бемории рассейни склероз буд. ҳамин тариқ шавҳарша маҷбур месозанд ки алимент бисупорад. ин тамом нест. тақрибан як моҳ пеш аз қатлаш ҳолати Карн бадтар мешавад ки ӯ бо дархости алименти зиёдтар мекунад аз шавҳари пешинаш. яъне ки мотив ё ин ки мақсади куштора дар пул мебинад пулис, дар пуле ки бояд ки шавҳараш ба ӯ бисупора ҳар моҳа. акнун пулис диққати ҷиддӣ метиҳанд ба шавҳари пешинаш баъди ин гапҳо. лекин дар Ҷефф Пейн, яъне ки шавҳари пешинаш, бо далелҳое пайдо мешавад барои бегуноҳии ӯ. яъне ки ӯ дар Даллас буд, 1500 километр аз хонаи Карн дур. бале, дар чунин ҳолат ягон хел ӯ наметавонист ки Карнна ба қатл барасонад. ягон супермен магар ин бошад, фшу дар як секунд пайдо шавад дар расстояни 1500 километр. дар ҳамин ҳолат кори пулис тупик шиданӣ мешавад ки як повороти дигар мешавад, ки алоқамандӣ дора бо одаме ки пешакӣ мо дар бораш гап задагӣ будем. бине лайк мондана фаромӯш кардагӣ набошед дӯсто, ки ин рубрика хидмата маъқулай, биёед хатш назанем. яъне ки гап мезанем дар бораи Тим, охирон дӯстписари духтар, шахсе ки ҷасади духтара ёфт. маълум мешавад ки марде ки дар нигоҳи аввал хеле ҳам бели пушисти ба назар мерасид, дар асл чунин нест. тақрибан як сол пеш аз ҳодисаҳои рухдода Тим аз маҳбас озод шудагӣ будааст. ҳоло шумо мумкин бигӯед ки хай турма мақсад ягон дуздӣ карда, ягон чӣ карда, ягон 5-6 рӯз будай. Не, 12 сол дар ҳабс будай ва ба ғайр аз и пеш аз муҳлат мебарояд. акун дар инҷа савол ба миён меояд ки барои чӣ хотири қадар сроки калон доштааст? ба хотири оне ки як бизнеси ғайриқонунӣ дошт, яъне ки бизнеси танфурӯшӣ. не, худаш танфурӯшӣ намекард, духтароро ба ин роҳ мебурд, яъне ки мамароза будааст. бале, чунин ҷинояте нестае ки қадар сроки калон бутӣ, лекин гап дар бораи ин намеравад. дар чунин корҳо ҳам албатта ки конкурент ҳаст. яке аз конкурентоша ӯ қасди киштан мекунад ва ба тарафи ӯ тир холӣ карда ӯро захмӣ мекунад. дар натиҷаи ин кор Тима 15 сол аз озодӣ маҳрум мекунанд, ки аз ин срок 12 солша мешина ва пеш аз муҳлат озод мешавад. акун дар инҷа савол ба миён меояд ки оё Карн дар ин бора дарак дошт ё ин ки не? бале, ҷавоба дар ин савол пулисҳо мефаҳманд аз наздикони Карн. тақрибан як ҳафта пеш аз маргаш Тим бо ӯ нақл мекунад аз гузаштаи худаш ва рафиқош боша Карна зора мекунанд ки аз ӯ ҷидо шавад. ва як кори ғайриоддии дига ҳам мушоҳида карда мешавад ки як рӯз Карн бо як жемпри гардандор ба кор меравад. ин кор ғайриоддӣ буд барои стили либосҳои ӯ ва рӯзи гарми он минтақа. лекин сабаби чунин либоси ӯ баъдан маълум мешавад ки ӯ гарданша ба дӯстош нишон метиҳад, яъне ки синяк буд дар уҷа. ва ӯ нақл мекунад ки Тим ӯра қиртақҷаф кардагиа. яъне баъди ҳамаи корҳои рухдода Карн ба хулосае меояд ки аз Тим ҷудо шавад. албатта чунин кор
тима намефура ва ба ғайр аз ҳамаи феълу рафтору кору бораш бо тим рашкинӣ буд. Акнун дар назди пулис гумонбари асосӣ маҳз бо дубора тим мешавад. Яъне ки гумонбари асосӣ ӯ тараф беста пулисҳо 100% медонистанд ки маҳз ҳамин киштагиай карна. Лекин хоб донистани оне ки маҳз ҳамин киштагиай ӯра ҷавобгар карда наметавонад. Бояд ин кора тасдиқ кунӣ. Лекин чӣ гунае ки мо дар аввал медонем, ӯ ҳам шоҳид дошт ки дар уҷа набуд ва ҳам ягон хел из дар баданаш мондагӣ набуд ва дар ҷои ҳодиса ҳам чӣ гуна ӯро дарёфт карда мешавад. Агар ки дар қатли Карен тим гунаҳгор боша, ин қатли хеле ҳам олие ба дараҷаи олӣ ки ягон хел ӯра дарёфт карда наметавонанд. ё ин ки метавонанд тоқат кунед. Агар ки то ҳамин замона шумо нафаҳмида бошен дар куҷо буд ашибка, ма гуфтагӣ будам, бояд шумо аҳамият медодем. Барои чӣ хотир меём ки ин видеоро ба диққат гӯш кунен, шумо ҳам баробари гуфтаҳои ма баробари пулисҳо ҳам таҳқиқ кунен, ҳама чизҳоро бинен. Ина бо як бор дигар мегумтон фикр кунен ки дар куҷо чӣ ашибка кардагиай тим, агар ки ҳамин боша, дар куҷо метавонист ашибка кунад. Акнун барои кора фаҳмидан ва ҷавоб дар ин саволи ма ки шуморо гуфтум гирифтан, пулис дубора равона мешавад ба ҷои ҳодиса, хубтар таҳқиқ мегзаронанд ва шумо ҳам дар ин бора ментална фикр кунед. ӯ ҳар як чизҳои хурд аҳамият метиҳанд барои он хотире ки дар ҳоли ӯ даст дошта боша, дар ҳоле ки ҷиноят рух додагият дар инҷа қотил боша, ҳаст чизе ки аз ҳузур доштани ӯ шаҳодат метиҳад. Лекин гап дар бора инае ки ӯра бояд дарёфт кунанд, ҳамун иза. Бале, ӯ ба чизе нигоҳ мекунанд ки дар аввал аҳамият надоданд ва ман ин чиза дар аввал не, ҳатто дар номи видео дар названия нависондагим. Барои чӣ хотир ман ин кора кардам? Ҳамин чизам дар аввали видеотон гуфтам ки ҳамин чиз сабаб мешавад ки қотила дастгир кунанд. Барои он хотире ки бисёр вақтҳо чизҳое ки дар наздат метаванд, ҳамон чиз метавонанд ки сабаби ошкор шудани ҷиноят боша. Лекин мо ба ҳамон чиз аҳамият наметиҳем. Барои чӣ? Ба он хотире ки дар пеш монай. Мо фикр мекунем ки оне ки ҷиноята ошкор мекунад дар ягон ҷо пинҳонай. Не бародаро. ҳамеша хуб нигоҳ кардан дар корай. Ба мисли Лангулию Момаҷон дар назди чашма дар прямои эфир дидестен ки чӣ гуна аз ҷинояткоро пуштибонӣ кардаестанд, чӣ гуна ҷинояткоро ҷиноята мебинӣ, бо нигоҳ мекӣ комментор одаме ҳасте ки бовар намекунад, намебинад. гуфтен мардакӣ кардестам ва шумо ҳани мардакӣ кунен. Бидроен комментариҳои чотка бинависонен, бидроен навора лайк монен. ҳами бидроен ба дараҷаи лайкша пуштинен ки штоби дуюм видеомда ё ки намедоним сеюм видеомда ман коре кунам ки ё ки бигирам биёрумшон ё ки биброян. шумо результат битенда результати ман хубтар шавад. Мардум ҳамин одам инам хеле бадани худаш гуфтестае ки шумо лохен. ма да лайк монен мега результати ма баланд шава, ба ма да дуюм видеом сеюм видеом монам. Яъне ки муддати 2-3 видеои мара шумо дастгирӣ кунен, лайк шапакш кунен, баъдан ва ӯро мумкине ки биброрум. Причём да иҷа лайк ту вақте ки ӯ духтароро рафти рост кардӣ, ту лайк талаб кардӣ. Қанчуқ? Хуб, мегзарем ба коробкаи питса. Яъне ки ӯ дарёфт мекунанд коробкаи питсара ки дар аввалам буд дар ҳамуҷа ва ҳеҷ кас ба ин коробка аҳамият намедод. Пас чӣ гуна? ин сабаби фош кардани ин ҷиноят мешавад. Ду пораи питса аз дохили коробка хурдагӣ буд. Аз сеюмаш боша як газ гирифтагӣ. Чӣ хай? Хурдиянд питсара. Лекин гап дар бораи оне ҳастае ки дар вақте ки ташхис мегзаронанд ҷасада, меъдаи ӯрам тафтиш мекунанд ки чӣ буд. Дар он вақт питса набуд дар уҷа. ин маънои ӯро дорад ки питсара дигар шахс хурдагиае. Аметона ки қотил хурда боша. Чӣ ба не? Пораеро ки газ гирифтагӣ буд ба ташхис мебаранд ва дар уҷа изи ДНК дарёфт карда мешавад ки метона тааллуқ дошта боша ба Тим, охирон дӯст писараш ки ҷасада ёфтагӣ буд. Акнун дар инҷа фикр кардан дар корае ки мувофиқи гуфтаҳои Тим, мувофиқи шоҳидош ки ӯ дар хонаи рафиқаш буд, чӣ гуна бо метавона пулис ташхис кунад ва диққати ҷиддӣ битан ба питса ва фикр кунанд ки питсара маҳз Тим хурдагиае. Хуб, мегзарем камтарақиб. Тим гуфтагӣ буд ки хонаи дӯстдухтараша тарк кардагиае соати 19:30. Лекин Карен ба қатл расонида шудагӣ буд тақрибан соати 21. Хуб, яъне ки чӣ метавонад ки дар инҷа
туғри нагира. Хоб, фикр кунин, пауза кунин, нависен. Чӣ метавонем мо дар ҳамҷа биёем? Питса, бо питса. Бале, питса. мувофиқи чеке ки ба хонаи Карен питсара дастрас кардагиян 20:48 буд вақт. хоб, анака ҳамаира чӣ гуна бояд ки мо пополишка кунем. дар умум агаре хел фикр кунӣ, питса хӯрдани Тим ура ба ҷавобгарӣ намекаша. дуруст? ӯ дӯст духтар, дӯст писар буданд, дар хонаи ӯ ҳамун шом буд. баъд чӣ, хай питсара хӯрдай ба ин кор гунаҳгорш мекунанд? бесте, нигоҳ кунед. гап дар бораи оне ҳастае ки питса баъди соати 8 соати 8:40 буд? 8:48 баъди соатҳои 8:48 вориди хонаи Карен мешава. агар тасдиқ шава ки маҳз Тим ура хӯрдагиай, ДНК-и Тим дар уҷа боша, пас суханои Тим дурӯғ буд дар бораи оне ки соати 19:30 аз хонаи Карен баромадагиай ва дар ин вақт дар хонаи Карен ҳузур дошт ва мувофиқи ташхис Карен ба қатл расонда мешавад тақрибан соати 21. фикр кунед, аз соати 8:48 ба соати 21 12 минутай ва ин лаҳза питса тасдиқ мекунад ки Тим дар хонаи ӯ буд. баъди дастрасӣ кардани ҳамаи далелҳо, бо пулис дубора мепурсанд аз рафиқи Тим ва рафиқи Тим қоил мешавад ки ӯ маҷбур буд дурӯғ бигӯяд. мувофиқи гуфтаҳои ӯ ва донистани гузаштаи Тим, ӯ хеле ҳам сахт метарсанд нисбати бехатарии ҷони худшон ва ҷони ҳамсараш ва ҳамун суханоеро мега ки Тим ба ӯ гуфтагӣ буд бигӯяд. Тим дастгир карда ва гунаҳгор карда мешавад барои қатли Карен. албатта ки худи Тим нақл намекунад ҳолати рухдодагиро. мо метавонем ки фикр кунем чӣ гунае ки медонем дар гузашта ӯ мушкилӣ доштанд, мехост ки Карен ҷудо шавад. яъне ки метавонад биёяд ба хонаи Карен Тим ва ҳаракат кунад ки ӯра аз ин фикраш бигардонад. лекин ин кор намешавад. аз шахсе ки питсара меёра мега ки дара кушод барои ӯ маҳз Карен. дар ин вақт дар хона як сояи мард дида мешид. яъне ки дар ин лаҳзаи баҳсшон дар бораи оне ки ҷидо нашаванд, мумкин ба ҳамин дараҷае расидагие ки Карен розӣ нашида дар охир ва мард ба ғазаб омада, яъне ки Тим ба ғазаб омада ӯра корд мезанад, аниқтараш 17 корд ва баъди ӯра ба қатл расонидан дар хонаш меиста ва фикр мекунад ки чӣ кор бояд кунад ки ӯра дастгир накунанд. ва дар ин ҳолат питсае ки ба хонаи ӯ бурдагӣ буданд, духтар бечора успед кардагӣ набуд ки бихӯра ба қатл расонидан. Тим ду пораша мехӯрад, аз сеюмиша мегаза ва мемонад дар ҳамон ҷо ки маҳз ҳамин сабаб мешавад ӯра дастгир кунанд ва тасдиқ кунанд дар хона қарор доштани ӯра. баъди як соати фикр чунин идея дар сараш меояд бо навиштани номи рок. чӣ гунае ки шумо медонед, дар девор вақте ки тест гузаронда мешавад, гуфтагӣ будем ки чакраҳои хуне ки паридагиай ва навиштаҷотҳо байнашон як соат фарқ дорад. какрас баъди фикр карданаш ба хулосае меояд ки рока поставид кунад ва номи ӯра бинависа. дастпӯша мепӯша, ба дасти росташ номи рока менависа ва нӯки ангушти рости Карена хунолуд мекунад. фаромӯш мекунад ё ин ки мумкин намедонист дар бораи оне ки Карен чапдастай. аз соби ҳамон рӯз боша, гӯё ки тасодуф ҷасади Карена дарёфт мекунад ва ба рақами 911 занг мезанад. вақте ки полис ба ҷои ҳодиса ҳозир мешавад, ҳоло ягон кас ба ғайр аз қотил намедонист ки Карена маҳз корчашаб кардагиянд. ишам муҳимай, ба ёд бигирен. ба ғайр аз худи қотил ягон кас вақте ки полис ба ҷои ҳодиса ҳозир шид намедонист ки ҷасада корчашаб кардагиянд. яъне ки ҳангоме ки полис ҳозир мешавад ва ҳатто ӯо намедонистанд ки чӣ кор шидагиай, ӯо дар натиҷаи ташхис баъдан муайян мекунанд. Тим занг мезанад ба дугонаи Карен ва мегӯяд ки Карена на танҳо ба қатл расонидагиянд, балки корчашабш кардагиянд. кай ташхис кард? яъне ки ҷасаде ки мебини хунолуд маълум несте ки ӯра чӣ гуна киштагиянд. мумкин е паронда бошанд ша, мумкин е ки як зарбаи кор задагӣ бошанд ша. мақсади онира нишон намедиҳад ки именно корчашаб кардагия. ба як дидан ту намефаҳми корчашаб кардагия. ӯра бояд ташхис кунӣ. яъне ки агар ки ӯ гунаҳгор набоша, намедонист ин кора чӣ гунае ки ӯра корчашаб карда киштагиянд. суди Тим 4 сол давом мекунад. тасаввур мекунем барозоро чӣ қадар душвор, ки дар натиҷа ӯра гунаҳгор ҳисоб мекунанд. талаб мекунанд ки ҳукми қатлаш диҳанд присяжниҳо. лекин судя ин кора рад мекунад ва ӯра як умра ҳабс мекунад. ва кадре ки мебинен Тимай аз маъбас соли 2022. фикри ҳақиқатно дар комментария бинависен дӯсто.
лайк мондана фаромӯш накунен. Видеоҳои нави охира тамошо карданша фаромӯш накунен дар рӯи экрани шумо бар омадагиай. ва агар ки бихоҳен блогер шавен, марҳамат, курс ма дорум дар болои экрани шумо бар омадагиай. Аз дараҷаи оғозкунанда то ба профессионалира суҳбат кардан, барнома интихоб кардан, монтаж кардан, ҳамаш чиз саволе ки дар шумо пайдо мешава, ҳамаш аст. Марҳамат курс. Ҳама да хайр то видеоҳои оянда.